Э, бача, ман ҳозир мерам, худам гап мезанам қатиш. Дар корша ки даҳш. Накун ин кора, э, бача. Ин кора нак, хато мекунӣ. Ягон хато. Хато мекунӣ. Бебар, як бор ту гӯш ки. Э, бача, назаша. Хай, ҷон. Э, бача, назаша. Ха, биши. Хай, ҷон. Хай, ҷон. Акаҷон, акаҷон, бахшиш, ҷамил. Ғолиб, Ғолиб, ҷабиё. Авоз амира як муш мезанӣ, ай имо қарз дорем, қарзша суроғ мекуна, шарманда мешем, кор дастуд меша, биё гумш куна ками корта, илтимос. Ира ози ман як муш бизанам, ира қарш куна, қарзша суроғ куна, қарзша дода натонем, кор дастуд зана, шарманда мешем. Ова, накун. Ба хосири ҳамун қарз. Акаҷоном, е, акам, е, ака, ман бихе, биши, хуни пок дава, ака, е, ака.